Mehrob Production. Dushanbe Production. Best Rap Stars Records. Хрсанша охирон бунум тамашна видарепам ма китоби санатам дира бора дарметам то шука дивама гуфтам ба хости хадиш набуд умара дӯст медоштак маҷбураш карда набуд соло гузашта агар бенав омада хабарот вақте қатима баданада чӣ коро кадай ҳаром ирӯз ма фош мекунам ҷои истиқомата ти шикасти қомат ма мара мешканам комата қатима баданашта кораш ту зандагӣ бад мефаҳмам норасоии шароити зиндагӣ бад ҳар бегада гардиши накорни интизор будам дер мекад чӣ надар кадӣ мегуфта кор будам лаънат ба ман набуд суме равам то ҷои кораш парени мошиндораш нева ман мекардам бораш ай танка то нагорни вало пиёда мерафтам ай кор бароя уроз пеши ман миям мегуфтам садарелои фикрай ман ҳамаш хато бидай да ишқи ти истинат шоҳ негадо бидай баъд нафаҳмидам да пеши дугонаи сабринат мегуфтай дар корум нестай дида ҳай синат сабаби хандаот то красовкай кандагим буд ё ки сабаби рафтанат бидай кисаи бепулум ё ман хушрӯ набудам қади парели дугонат ай ма изо мекашиди ву мекади баҳона ма ирӯз пош мекунам мефурӯшум тик дира шаводих кардани болои пости текстила пеши нагорниди бари аделдай кӯчашон дирах мешавад тарафи дасти ростаи хонашон хаб кунам ё ки бугум номери дарвозата мардуми нагорниди бихезона овозата номери 12 ранги дарвоза кабутай чизе ки шидак нашидак ҳамаш айби туву шутай се сол хушбахт будӣ ту се сол бадбахт будама се сол механдидӣ ту се сол карахт будама се сол раҳи нагорниди то нахӯрдаш кардам маҷнуни да кома буд ба ёди ту зиндаш кардам ма дар раҳи файзобод мекофтам дастаи гилма адир ба адир мегаштам биёвум соҳиби дилма ма нафаҳмидам то ҳол рафтани ура сабабша гили ма омӯхта шид намепартоя сабадша гиле ки ба оби чашми ма шукуфта калон шид кадом балаболе да боғи ма боғбон шид ма ҳаму камбағале тада нарасидастам ма ҳамун маҷнуне ки камбағалӣ шикастам дар рӯзи зодрӯзи ту ай кентонсум ҷамъ кардам ма ҳамуя ки дар рӯзи зодрӯзит қатъи ҷанг кардам ки натонистам харам мишкаи 400 сумара дар рӯзи деражденит сучка шикасти ту мара бало ба пасти дардод бало ба пасти хамат дера ба гӯш кунӣ